Пайкараи Абдулло Раҳимбоев дар майдони ситораҳои Хуҷанд. Тоҷике, ки 30 декабри соли 1922 паймони таъсиси Иттиҳоди Шӯравиро имзо кард. Ӯ аз шахсони калидӣ дар таъсиси Ҷумҳурии Шӯравии Ӯзбекистон ва Тоҷикистон буд. Бархе таърихнигорон ӯро ба он муттаҳам мекунанд, ки шаҳрҳои тоҷикнишинро ба дигар кишварҳо дод. Ба вуҷуди ҳайкали ӯ дар Хуҷанд эътироз мекунанд. Дар матбуоти Тоҷикистон мегӯянд, набояд ба чунин шахсият ҳайкал гузошт. Бархеи дигар вуҷуди пайкараи ӯро кори дуруст ва бахше аз таърих медонанд. Тарафдорони ӯ мегӯянд, Раҳимбоев қурбонии режими Сталин шуд ва соли 1938 ба қатл маҳкум шуд. Бо гузашти беш аз 80 сол аз марги ӯ, нигоҳ ва бархурд ба шахсияти ӯ аксаран маҳкумкунанда боқӣ мондааст.